Мунтазири чӣ ҳастӣ, сохтакор? Рав, пулро гирифта биёр. Шуд тамом, девона, ин корро ҳал мекунам. Оҳе, аз баҳор халос шудам. Навбати Камоли Сиёҳ аст. Bonjour, mademoiselle. Ин чӣ аст? Чӣ аст? Je suis Камоли Сиёҳ. Que me ou ce palapeu? Ту чӣ кор мекунӣ? Охир, Аднани Ҷасур гуфта буд, ки шуморо аз писарҳое, ки забони фаронсавиро медонанд, хушатон меояд. Э, кадом Аднан? Маро фаронсавӣ нею аз италиянӣ хуш меояд. Боз шими поча кӯтоҳ. Рав акнун. Аммо Ҷасур ба ман ин хел гуфта буд. Эй Аднан, ту хуб медонӣ, Мелисро аз чӣ хел мардҳо хуш меояд? Мелисро аз мардҳое, ки фаронсавиро медонанд, бисёр хушаш меояд. Боз он бачаҳое, ки шимҳои калта мепӯшанд, ку диққаташро ҷалб мекунанд. Биёмон. Хайр, хонум Мелис ки омад, маҷбурам, ки шими поча кӯтоҳ пӯшам. Ин духтар маро фиреб дода будааст. Э, рав, охир танҳо будан мехоҳам. Намеравам. Нороҳат шудӣ магар? Чӣ хел боз намеравам? Бо ту бояд як чизи муҳимро гап занам. Ҳозир гӯш кардан намехоҳам, ягон вақти дигар. Ҳозир гӯш мекунӣ. Магар ту ба ман амр мекунӣ? Туро дӯст медорам, Мелис. Гӯё маҷбурам, ки туро гӯш кунам. Медонам, ки дили ту ҳам нисбати ман холӣ нест. Бе ин ҳам аз вақте ки омадӣ. Ту чӣ гуфтӣ? Туро дӯст медорам гуфтам, нашунидӣ? Нашунидам, шунидан ҳам намехоҳам. Чаро ин хел муносибат мекунӣ? Чӣ гуноҳ дорам, ки туро дӯст доштам? Ту як дурӯғгӯй ҳастӣ. Дурӯғ намегӯям, туро бисёр дӯст медорам. Бисёр дурӯғгӯй ҳастӣ. Хатари бобои Қодир гузашта буд, чаро инро ба ман нагуфтӣ? Ман ба Аднан гуфта будам, ки рафта Мелисро бигӯ, ки хатари бобои Қодир паси сар шуд, акнун метавонад ояд. Чӣ хел Аднан? Чӣ хел Аднан? Аднан ман будам, ҳоло ҳам дурӯғ мегӯӣ? Чӣ? Аднан ту будӣ? Маро масхара накун, ки бисёр бад мешавад. Аднан ман ҳастам, ту инро аз аввал медонистӣ. Ман онро ба хотире, ки ишқамро ба ту нишон диҳам, кардам. Ҳамин хел? Наздик шав, наздиктар биё, ман ба ту ишқамро нишон медиҳам. Чӣ шуд? Ё ин ки Мелис маро мебусад? Ана ба ту ишқ. Аз ин пас аз ман дур бош. Духтарам, чӣ кор мекунӣ? Ин садои чӣ аст? Хона тамиз дорам, падар. Хонаро тамиз дорӣ? Духтарам, чӣ лозим аст? Ягон касро кироя кун, чаро худатро хаста мекунӣ? Дар хонаи ҳиҷрӣ ҳастам, падар, хонаро тамиз дорам. Чӣ? Ҳиҷрӣ гуфтӣ? Хайр, баъдан суҳбат мекунем. Алло, духтарам, духтарам. Охир ман то ҳол нагузоштам, ки ба дасти духтарам чангкашак бошад. Ин муаззин аз ҳозир духтарамро хизматгор кардааст. Онҳоро бояд зуд ҷудо кунам. Бобои Қодир, ман як фикр дорам. Чӣ будааст? Модоме ки мо муаззинро ба хотири духтаратон паронда наметавонем, ин хел бошад, муаззинро нопаронда ҷудо мекунем. Чӣ хел мешавад ин кор? Муаззин ва духтаратонро танҳо сеҳри поп ҷудо карда метавонад. Чӣ хел сеҳр? Чӣ хел сеҳр? Сеҳри поп. Чӣ хел поп? Ту бо ман масхарабозӣ дорӣ, чӣ? Астағфирулло, бобои Қодир, магар ин хел мекунем? Зуд натиҷаашро мебинем, дар 24 соат ҷудо мешавад. Рост мегӯӣ магар? Аз таҷриба гуфтам, бобои Қодир. Пишак як рафиқам бемор шуд, назди поп бурд, тез фоида кард. Ту маро масхара карда истодаӣ? Духтари ман ба ту гурба аст? Агар ба гурба фоида карда бошад, ба духтаратон ҳатман фоида мекунад. Аз куҷо пайдо мекунем попро? Мо кофта пайдо мекунем. Гӯш кани хезет, рафтем ягон поп меёбем. Аз ин Шавкат пулҳоро бихоҳам медода бошад, аҷабо. Намедиҳад ин аблаҳ, гуноҳашро ҳам намедиҳад. Бе ин ҳам байнамон сулҳ нест. Хайр. Аниқ дар ҳамин ҷоҳо пинҳон кардааст. Пулро дар куҷо пинҳон карда бошад, а? Обо, Зуҳро забонаш кушода бошад, а? Лаба ҷонам. Чӣ мегӯӣ, духтар? Нафаҳмидам. Эй вой, чизе нашудааст, ҳоло ҳам ҳамон хел. Зуҳро, паём фиристон, паём. Ҳеҷ гапатро нафаҳмидам. Баҳорро фиристондаӣ, чаро ба ман нагуфтӣ? Бисёр хурсанд шудам. Зуд ба наздам биё, туро ёд кардам. Тамом ҷонам, зуд меоям. Зуҳро ҷон, инро хӯр, забонат зуд кушода мешавад. Доруи ту дар дарунаш аст. Модар, ин чист? Забони тимсоҳ. Забони тимсоҳ гуфтед? Агар инро хӯрӣ, забонат зуд кушода мешавад. Ай, модар, чӣ кор мекунед? Магар забони тимсоҳро мехӯранд? Зуҳро, Зуҳро ҷон, инро аз як мутахассиси ҳамин соҳа, аз як дугонаам пурсидам. Агар аз ин хӯрӣ, зуд забонат кушода мешавад, мушкилӣ аз байн меравад. Яъне ақаллан як газгирӣ кофист. Зуҳро, одам аз табобат намегурезад. Инро мехӯрӣ. Ой, Зуҳро, инро мехӯрӣ. Ба куҷо? Инҷо биё, мехӯрӣ гуфтам. Мехӯрӣ, як газ бошадам мегирӣ. Ё худоё, оилавӣ девона шудем. Ин забони тимсоҳ аст? Бобои Қодир, магар попро дар кӯчаҳо ҷустуҷӯ мекунем? Чӣ кор кунем, Аҳмад? Ба калисо рафта попатонро гирифтан мехоҳем гӯем. А, поп осмонро мекофтем, дар замин будааст. Аузу биллаҳи мин шайтон раҷим. Дур бод бобои Қодир аз ман. Майли хай. Э, поп, кани инҷо биё. Салому дуруди бепоён ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон, ба кулли тоҷикони рӯи дунё, муҳоҷироне ки ин лаҳза моро мешунавад. Илҳомҷони Шодӣ ҳастам бо тахаллуси Мугамбо ва Кучкар ва касоне ки мехоҳад ки границаи Қазоқистон Москваро гузар кунад, шумо метавонед ки бо ҳамин рақамҳои телефон занг занед. Ширкати Муҳиддин аз канали Таҷикс Продакшн сухан кунед. Албатта компанияи Муҳиддин шуморо дастгирӣ мекунад. Ба вақти хуш, ба сари баланд, ба ханда шуморо граница бурда ба сари баланд меоравад. Касоне ки яъне ки ҳуҷҷат надоранд ва пеши мошинҳои границагузар омада наметавонанд, албатта шумо занг занед, ай таи дом омада шуморо мегиранд. Барои шумо сарбаландӣ, сарфарозӣ таманно мекунем. Худованд ёру мададгори шумо. Шафёр Мугамбо, кондуктор Кучкар. Рост мега. Шавкат, дар куҷо гузоштӣ? Пулро дар куҷо пинҳон карда бошад? Худо зада. Уф. Вой, попи абла дар инҷо пинҳон кардааст чӣ? Мо бояд рафта як пушти об пас кунем. Ки бор Э, бачаи Шарофиддин аст, кардасиян ку? Ин ҳамон попи худамон Шарофиддин нест магар? Ҳа? Ака, ба худо ки ӯ аст. Ин бобои Қодир чаро аз паси он поп медавад, а? Агар бигем хатнаш карданиай нодурустай. И бобои Қодир фақат мегира мекуша одаморо. Ягон зарар ҳам надорад. Э, вой вой вой, бечораро мекушад. Э, ака, моне дуро кушад, а? Бе ин ҳам ӯ моро фиреб кард, хатна ҳам нашуд. Рост, ака. Магар ин хел мешавад? Биёед давида рафта вай бечораро наҷот медиҳем. Давид. Ай даст ҳамин поп спортсмен шудем лекин. Ё бисмилла. Поп, ором бош, ором бош, ором бош, ором бош гуфтам. Салом алейкум. Э, худоҷон, тамом капаи Шавкат дуд кард. Қодир, ту аз ин поп чӣ мехоҳӣ? Ба ту чӣ, канони девона? Ба поп як кор дорем. Ту чӣ кор дорӣ ба поп, ҳа? Кани гап зан. Попро ба мо деҳ, канон. Кам гап зан. Ман намедиҳам ба ту. Бигӯ ки ту чӣ кор дорӣ ба ин попи бечораи мо? Ба мо деҳ. Гуфтам ку кор дорам. Қодир, ту чӣ кор дорӣ ба ин попи мунофиқ? Ин бадбахтро мекушӣ, ҳамин хел не, ҳа? Ака канон, ба фикрам диҳем равад. Шояд ба онҳо лозим бошад, а? Хайр не. Ҳо, рост мега ака канон. Битеш бирава, боям пуштиам поп ягон шапошап мо нашава қати акай Қодир. Битеш бирава. Ба инам хатнаш накардем ку охир. Мана ман мусулмон шудам, укоҷон. Бехатна магар мусулмон мешаванд? Марҳамат буретон, уко. Ман шумоҳо намекофтам, ака, ки хатна кунам. Лекин мана ин лаънатиҳо аз думи ман давида гаштанд бемаром бемақсад. Рост гуфта истодаи, а? Офарин ба ту, офарин. Қодир, ту ба сари либоси ин бечора нигоҳ накун. Ин мусулмон шудааст. Киро фиреб медиҳед шумо? Модом ки мусулмон шудааст, чаро то ҳол либосҳои попро мепӯшад? Маро гӯш кун. Ту ҳам дигар бо ин либосҳо нагард, ин хел намешавад. Ба ту гуфтам попро ба мо деҳ, гапро дароз накун. Эй, ман Шарофиддинро ба ҳеҷ кас намедиҳам. Кадом Шарофиддин? Кадом Шарофиддин? Ман попро мехоҳам, попро. Номи поп Шарофиддин аст, барои ҳамин. Ака канон номша Шарофиддин мо. Номи поп чӣ хел Шарофиддин мешавад? Поп нест ӯ, бародарам, поп нест. Ӯ мусулмон аст, мусулмон шудааст мегӯям. Э, бисёр гап назан, аз худи ӯ бипурс. Ҷаноби поп, ту мусалмон ҳастӣ? Алҳамдулиллаҳ, мусулмонам. Ту чӣ хел мусулмон ҳастӣ? Мусалмон бошӣ, чаро ин хел либос мепӯшӣ? Рафтем, ягон попи дигар меёбем. Ин корро бубин. Як поп ёфтем, ӯ ҳам мусулмон будааст. Хай, укоҷон, ман мебуравам. Хайр, Шарофиддин бародарам, модоме ки мусулмон шудаӣ, о биё кори ин хатнаро ҳам ҳал кунем. Акаҷон, биёед ман буравам. Исто, Шарофиддин. Ака, ман ба ту гуфта будам ки ӯ мусалмон намешавад. Шарофиддин, Шарофиддин. Ин чӣ хел хазина будааст? Ба худо ин хазина то охири умри Шавкат кофӣ будааст. Бахшиш мепурсам, Шавкат. Дигар чорае надоштам. Ин пулро бурда ба девона дода сабтро мегирам. Рафтем. Э, худоро шукр, хайрият халос шудам. Э, омада омада фақат мара меқапана. И чӣ гапа? Э, худо. Э, бача, ба худо сар битен, чо мекунен? Хе уболай, охи наход я мусулмонам. Э, сарам битен, э, сар битен, ман мусулмонам ба худо. Акай канон, биё ки бою мара қапида. Оромист. Э, бача, ман ҳамин одам бори фаҳмондум ки ман мусулмонам. Дарӯро кам кун. Киро фиреб мекунӣ? Мусалмон шудааст. Ту танҳо канони девонаро фиреб дода метавонӣ. Зуд ба мо як сеҳри насронӣ омода кун. Муаззине ки бо духтарам аст, бояд ӯро аз духтарам ҷудо кунам. Аа, мушкилии шумо ҳамин буда, акаҷон. Зудтар намегӯен амира. Барои ҷодукунӣ як ду чиз мегӯм, биёрен. Пахтаи сиёҳ, чучи кулобиро рӯдоша, як дона калтакелас, одамам боша мешавад, се-чор дона лампочкаи каммасраф, утукои навбуромад я се-чор дона. Агар зуртон бираса, ҳамаи амира якҷоя мекунед, дар як стакан менӯшен, ака. Чаро ман бенӯшам? Касеро зиёд мефора, ки ҳамоно ҷудо шаванд, бояд ҳамон бунӯша, таъсиру зиёд мешавад. Ман наменӯшам. Ихе боша, сарзе ман бирам. Ин нӯшад намешавад. Афти хунук ин намешавад. Ин чӣ хел сер аст, ки ту худат ягон кор намекунӣ? Рост гуфтӣ, фаромӯш кардам. Агар ягон стакани аз наразвини дошта бошем, ба ман битен. Сипоси бепоён ба шумо. Анамон чизое ки гуфтам ку, ҳамаша қатъиян ами туфи ман якҷоя карда бунӯшем, фаҳмиде? Чӣ гуфтаи содаӣ? Ана, ҳама сеҳру ҷоду дар ҳамин аст. Агар форатона ки амо ҷудо шаванд, ҳамира бунӯшен, ягон зарраша начаконда. Марҳамат, эҳтиёт ку, фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ, бародар? Ман рафтам, саломат бошед. О, муаззин, аз пушти ту шуда ба чӣ ҳол гирифтор шудам. Рафтем. Рафта он сабтро гирифта ба ман биёр. Намехоҳам, ки он сабт ба дасти Келас афтад. Сабтро ман чӣ хел пайдо мекунам? Ин хатои ту аст. Агар сабт ба дасти Калтакелас афтад, ту ба маҳбас меафтӣ. Калтакелас халос мешавад. Инро намехоҳам. Мехоҳам, ки дар маҳбас пусида равад. Вале ҷаноб, чӣ коре ки мекунӣ, он сабтро гир ва суроғаи гуфтаам биёр. Интизор шав, муаззин, ҳисоби туро ҳам меёбам. Зураҷон, медонӣ, дирӯз маро диданӣ омаданд. Аз шаҳрашон барои дидани акаш омадааст. Медонӣ, чӣ хел хуб ҳамдигарро мефаҳмем. Намегӯӣ, ки қайсингулам аст, дар ҳақиқат як духтари ширин ва зебо аст. Дишаб барои ҳиҷриям ва хоҳараш як хӯроки қаймоқӣ пухтам, ки воҳимаш намекунам, вале ангуштонашонро хӯрдам. Ин субҳ куртаи ҳиҷриро дарзмол кардам. Ягон ҷои ҷинҷ надошт. Агар медидӣ, курта мисли лезва рост буд. Ба наздикии оилаашон барои хостгории ман меомаданд. Уф, Зуҳрое, ту ҳам вақти забонат гирифтанатро ёфтӣ. Ба ту суҳбат кардан намешавад. Хайр, ҷонам, худатро хаста макун. Ман ҳозир ба масҷид барои гӯш кардани амри маъруфи ҳиҷрӣ меравам. Баъдан вомехӯрем, мешавад? Ту зиқ машав, шифо меёбӣ, хуб мешавӣ. О, Шавкат, и чӣ коре ки ту кардистӣ? Дар ин хона хирс даромада? Пулом неста. Маро гӯш кун, ҳозир чашмонатро меканам. Чӣ нигоҳ дорӣ? Ай, чӣ кор мекунам ман? Шарманда шудам. Хуш омадед. Хуш Ҷонам, азизам. хубӣ? Хуб ҳастӣ? Саломатият хуб аст? Ҷонам, хубам. Шумо чӣ хел ҳастед? Хуш омадед. Чӣ хел ҳастед? Ба Худо шуморо ёд кардам. Вақти зиёд буд ки бо мо набудӣ. Дар куҷо мегаштӣ? Ба истироҳат рафтам. Онҳо кӣ бошанд? Раҳмат, хуб истироҳат кардам. Бояд аз ӯ халос шавам. Агар фикр кунад ки Фаридун дӯстдоштаи ман аст, дигар аз пасам намешавад. Хайр, Фаридунҷон, ту чӣ хел ҳастӣ? Корҳоят чӣ хел аст? Хуб, чӣ хеле ки медонистӣ, ҳамон хел. Зуд-зуд маҷбурам ба хориҷа равам. Маро як су гузор. Ту чӣ кор карда истодаӣ? Ман ҳамон хел, чӣ кор кунам? Танҳо ба истироҳат рафтаму омадам, ҳамин қадар. Ин аблаҳ Мелисро гап дода истода бошад. Туро бисёр ёд кардем, Мелисҷон. Дигар ба ин хел таътилҳои дароз нарав, лутфан. Чаро танҳо ба истироҳат рафтӣ? Бо ҳам мерафтем. Хостам каме истироҳат кунам. Якҷоя истироҳат мекардем. Кани дастатро гир. Чӣ кор карда истодаӣ? Чӣ кор мекунӣ? Тез меравем. Маро раҳо кун. Дастатро бигир. Писарам, ту медонӣ ман кӣ ҳастам? Рав аз ин ҷо гум шав, саратро дар бало нагузор. Мелис ту бар ин мурғро нигоҳ намекунад. Кофист, кофист, ӯро мекушӣ магар? Ман туро дӯст медорам, дӯстат медорам, намефаҳмӣ? Дӯст надор, дӯст надор, надор, барои сарам ҳастӣ, кофист. Куҷо шудед? Мунтазири шумо ҳастам. Баъди донишгоҳҳо ҳамроҳи Бонафша каме сайру гашт кардем. Яъне маро дар хона гузошта сайру гашт кардед? Хайр, ман ҳам дар хона каме рӯбучин кардам. Хонаро насӯзонди охир? Ай, Бунафшаҷон, бисёр шӯх ҳастӣ. Биёед дароем. Дӯстони азиз, агар шумо хоҳиши сафар кардан ба ватанро доред ва мехоҳед ки аз ширкати Боэрнок чиптаи ҳавопайморо харидорӣ намоед, марҳамат ба ширкати бародарони тоҷикамон ки солҳои дарозкорро фаъолият мекунанд занг занед ва мо барои ҳар як чиптаи фурӯхташуда кафолат медиҳем, зеро барои ҳар як шахси харидор пеш аз ҳама боэрнок будани ширкат хело зарур аст ва мо ин ширкатро барои шумо дӯстон тавсия медиҳем. Ширкат ва зиёда аз 5 сол мебошад ки корро фаъолият мекунем. Бо ин рақамҳо инчунин шумо метавонед ба воситаи Вайбер, Ватсап ва Имо низ ба тамос бароед. Бисмиллоҳир раҳмон раҳим. Муҳтарам ҷамоат, моҳе ки аввалаш раҳмат, мобайнаш мағфират ва охираш раҳоӣ аз азоби дӯзах аст, омад-омади моҳи шариф ва мубораки Рамазон ба якояки шумо муборак буд. Ҷаноби ҳақ рӯзадории инсонҳои солеҳ ва хайру дуоҳое ки дар ин моҳ мекунанд қабул гардонад иншоаллоҳ. Омин. Муҳтарам ҷамоат, рӯзадорӣ ки яке аз шартҳои дини ислом аст, 1.5 сол пас аз ҳиҷрат дар даҳаи моҳи шаъбон фарз шуд барои мову шумо бародарон. Баъд аз он рӯз ҷаноби пайғамбар ва умматонаш дар моҳи Рамазон рӯза гирифтанд ва вақти зиёдашонро бо ибодат сарф мекарданд. Ҷаноби пайғамбарамон мисле ки роҳи як меҳмони бо қадрро мунтазир мешавӣ, ҳамин хел мунтазири моҳи Рамазон мешуд. 3 моҳ пеш хушҳол мешуд, барои Рамазон омодагӣ медид, барои ибодат худро ҳозир намуда. Моҳи Рамазон ки мерасид, Рӯзаашро ба дурустӣ мегирифт ва талаби мағфират мекард. Пайғамбарамон дар масъалаи хӯроки авсарӣ бодиққат буд. Мегуфт барои хӯроки авсарӣ бархезед, зеро хӯроки авсарӣ хӯроки бобаракат аст. Дуоҳое ки дар вақти хӯроки авсарӣ карда мешавад қабул мегардад ва ибодатҳое ки дар субҳ карда мешавад дар назди Худо бисёр пурарзиш аст баён мекард. Моҳи Рамазон ки расид, мо ҳам бояд ин моҳи бобаракатро истифода барем, намозро барпо дошта корҳои хайрро анҷом диҳем ва ниёзмандии худро дар назди Худои бениёз иброз намуда бояд аз таҳти дил дуо кунем. Пайғамбарамон вақти ифторро низ бесаброна интизор мешуд. Вақти ифтор ки расид, рӯзаашро мекушод, Худоро сипос мегуфт ва аз неъматҳое ки Худо ба банда арзонӣ дошта буд истеъмол мекард. Вақти ифтор кардан пайғамбарамон мефармуд ки вақти иҷобати дуо аст ва пеш аз рӯзакушоӣ дуо мекард. Худоё, барои розигии ту рӯза доштам, бо ризқе ки ба ман додӣ рӯзамро мекушоям. Баъдан агар мебуд бо хурмо, агар набуд бо об рӯзаашро мекушод ва ин хел кушоданро тавсия медод. Муҳтарам ҷамоат, фаромӯш накунед ки моҳи Рамазон танҳо моҳи рӯзадорӣ нест. Ин моҳе аст ки тӯли як сол худамонро ҳисобу китоб карда, тавба намуда ва ба Худо қавл дода ки моро биомӯрз, дигар ин гуноҳонро такрор намекунем. Худованди мутаол мисоли беҳтарине ба ҷаноби пайғамбарамон меорад ки дар зиндагиву бандагӣ моҳи Рамазон ҷойгоҳи хос дорад. Рамазон барои пайғамбарамон моҳи раҳмат, баракат, мағфират ва фурсате буд ки дар бандагӣ зиёдтар ибодат кунад. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам фармуд: нафаре ба Рамазон расид, вале аз гуноҳонаш пок нашуд, сад ҳайф бар ӯ ки фурсати бузургеро аз даст дод. Моҳи Рамазон моҳи бахшиши гуноҳон аст, мефармуд. Ҷаноби пайғамбарамон дар моҳи Рамазон мисли дигар моҳҳо аз Худо ҳамеша истиғфор талаб мекард. Ғайбат, туҳмат, дурӯғ ва дигар гуноҳонро ҳаргиз намекард. Пайғамбарамон рӯзаро бо хоб намегузаронд, бо ибодат мегузаронд. Ӯ саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам мефармуд: рӯзадорӣ аз ташнагӣ ва холӣ мондани меъда иборат нест. Пайғамбарамон бо ҳама аъзояш рӯза медошт. Рӯзаро дилаш, забонаш ва ҳама ҳуҷайраҳояш медошт ва ӯ дар ин масъала моро огоҳ кардааст. Зиёд нафарони рӯзадор аст ки рӯзаи доштаи онҳо ба ҷуз гуруснагӣ ва ташнагӣ дигар чизе надорад. Дар ҷои дигар ин хел фармудааст: нафароне ки дурӯғ ва туҳматро тарк намекунанд, бидонанд ки Худованд ба нахӯрдану нанӯшидани онҳо ҳеҷ эҳтиёҷе надорад. Рӯза парда аст, сипарест муҳофизатгар. Нафари рӯзадор набояд гапи бад гӯяд, рафтори ношоиста кунад ва ҳар раҳгузаре ки санг зад набояд дар иваз ба ӯ санге партояд ва бояд орому сабур бошад. Ҷаноби пайғамбарамон рӯзадорам гуфта намехобид. Мисли баъзе инсонҳо дар масҷид дар зери ҳавохунуккунак хоб намекард. Ҳамчунин ба ҷанги Бадр рафт ки дар моҳи Рамазон буд. Ҷаноби пайғамбарамон пеш аз оне ки ба ӯ рисолати пайғамбарӣ ояд, дар ғори Ҳиро вақташро бо ибодат мегузаронд. Вақте ки оятҳои Қуръони Карим нозил мешуд, пайғамбарамон аз ғори Ҳиро баромада дар моҳи Рамазон ба назди мардум мерафт ва вазифаашро иҷро мекард. Дар ҳаёташ ҳамеша 10 рӯзи охири Рамазонро дар масҷид бо эътикоф мегузаронид, бо Худояш танҳо менишаст, барои умматаш дуо мекард, бисёр дуо мекард. Ҷаноби пайғамбарамон ҳамеша бо халқ якҷоя менишаст, худро аз мардум ҷудо намегирифт ва робитаашро аз онҳо намебурид. Ӯ ҳамеша Қуръон қироат мекард ва ҳаёти қуръонӣ дошт ва аз Қуръони Карим ҷудо набуд. Дар моҳи Рамазон зиёд Қуръон мехонд ва чун ояте нозил мешуд, онро ба саҳобагонаш ба пуррагӣ меомӯзонд. Дар сураи Қадр Худо мефармояд ки мо Қуръонро дар моҳи шарифи Рамазон нозил намудем бандагон. Пайғамбарамон бошад оятҳои Қуръонро дар вақту соаташ ба мардум мерасонид. Пайғамбарамон дар моҳи Рамазон ҳамеша даст ба дуо буд ва ҳар сонияи рӯзаро бо ибодат мегузаронд ва ин амалҳои хубе ки дар Рамазон иҷро мекард, баъди Рамазон ҳам идома медод ва инро ба умматаш тавсия мекард, чунки пайғамбарамон моҳи Рамазонро фурсати тағйир ёфтан медонист. Муҳтарам ҷамоат, мо бояд ҳамчун умматони пайғамбар дар ин моҳи муборак фарзу суннатҳои паёмбарамонро ба амал расонем ва аз Худову Расул он гуна ки шоиста аст бо сидқ пайравӣ намоем. Худованд моро мусалмони ҳақиқӣ гардонад ва аз бахшишу мағфираташ бенасиб нагардонад. Омин. Ба Худованд дар ин моҳи муборак барои кушодани рӯзаҳоямон ба мо бандагонаш неъматҳое ки насиб кардааст шукри бепоён мекунем. Ба бародароне ки мушкилӣ доранд, бемор ҳастанд, мусофиру ғариб ва дар кишварҳояшон ҷангу ҷидол аст, аз даргоҳи Худо сулҳу оромишро талаб мекунем. Худованд моро дастгири мазлумон, ғарибон ва инсонҳои фақиру нотавон бигардонад. Омин. Худованд ба мо шукри неъматҳои бепоёнро ба ҷо оварданро насиб кунад, иншоаллоҳ. Омин. Моҳи Рамазоне ки шоҳи 11 моҳи дигар аст, имсол ҳам ба мо аллакай расид. Ба даргоҳи Худованд ҳамду сано мекунем. Ба ҳама мусалмонҳои дунё Рамазони шариф муборак бошад. Худованд ин моҳи муборакро ба хайр гардонад, иншоаллоҳ. Омин. Омин. Бачаҳо, салом. Салом, акаи Ҳиҷрӣ. Саволҳоро пурсам, омода ҳастед? Омодаем. Набошад, якум саволро медиҳам. Номи 5 паёмбари бузургро номбар кунед. Ҳазрати Нуҳ, Ҳазрати Иброҳим, Ҳазрати Мусо, Ҳазрати Исо ва Ҳазрати Муҳаммад. Офарин ба шумо. Дуюм саволро медиҳам. Номи китоби муқаддасе ки ба Ҳазрати Мусо нозил шуд чӣ буд? Китоби Таврот. Офарин. Саволи сеюмро мепурсам. Номи китоби муқаддасе ки ба Ҳазрати Исо нозил шуд чӣ буд? Китоби Инҷил. Офарин. Охирон саволро мепурсам. Номи китоби муқаддасе ки барои ҳамаи оламиён ва паёмбари мо нозил шуд, бигӯед ки чӣ аст? Қуръони Карим. Мошаллоҳ, инҳо бисёр фаъол ҳастанд. Бачаҳо, шумо инҷо мунтазир шавед, ман барои шумо бозичаҳо гирифта меоям, майлаш? Майлаш. Аҳсан ба шумо. Не, барои ман бозичаи ҷанговар бихаред. Писарам, бин, Человек-паук. Як қатор қаҳрамон аст инҷо. Мадам бозичаи ҷанговар бихаред. Духтарам, ту ақаллан лухтак гир. Чӣ кор мекунӣ ҷанговарро? Не, ҷанговар мефорам. Не, модар, он духтарак аз лухтакаш харид. Не, модар, барои ман ҷанговарро бихаред. Салом алейкум, акай Аҳмад. О, алейкум салом, Хуб Ҳиҷрӣ. ҳастед? Худоро шукр, ту чӣ хел ҳастӣ? Ман ҳам хубам, шукри Худо. Акай Аҳмад, барои кӯдакҳо бозича мегирам. Кадом намудаш? Камазча, мошинча, ҳамин хел мешавад. Бозичаҳои кӯдакона бошад, ҳар хела бошанд мешавад. Шуд, ана дар он тараф ҳастам. Ана худашон омаданд. Бисёр хуб. Ака, чӣ хеле ки гуфтам, камазча, мошинча, пуфак, ҳамин хел бозичаҳо бидем. Ҷанговар гуфтед? Ҷанговар, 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 ҷанговар. Пулҳоро овардӣ? Сабт дар куҷост? Пулҳоро деҳ, сабтро гир. Туро бовар карда намешавад, девона. Аввал сабтро деҳ. Не, аслан туро бовар карда намешавад. Пулро деҳ, сабтро гир. Пул дар куҷост ки бинам? Бин, инҷост. Дидӣ? Сабтро биёр. Тамом. Инҷо мунтазир шав. Ба Худо девона аст. Вой, сабт дар дасти девона будааст ку? Девона, сабтро ба ман деҳ. Инро аз ман ҳеҷ кас намегирад, фаҳмидӣ? Ҳеҷ кас намегирад. Инро медиҳам, пуламро мегирам. Оҳо, бисёр осон гирифтамаш. Дузд, дузд сабтро дуздид! Дузд, дузд сабтро дуздид! Чӣ кор карда истодаӣ, девона? Вай, самии шағол, шағол сабтро дуздид! Шағоли дузд сабтро дуздид, гурехта рафт. Як сабтро соҳибӣ карда натавонисти, Худо лаънатат кунад. Зӯро нағзи созе. Баъдан во мехӯрем. Зуҳро, Самӣ дар куҷост? Чӣ гуфта истодаӣ, Зуҳро? Нафаҳмидам. Шуд, шуд. Пулҳо, пулҳо, хазина баргашт. Султонам, бисто, ҳозир, ҳозир мошинро гирифта биёям. Хазина аз они ман шуд, султонам. Санамҷон, каме дигар сахттарак бубанд, ки либосҳо ба замин нарасанд, ифлос шаванд. Ман ҳамеша ҳамин қадар мебандам, ҳеҷ чиз намешавад. Ҳамеша ҳамин хел мебандад? Либосҳои акамро ҳамин духтар офтоб мекунад? Вале агар банд канад, либосҳо ифлос мешаванд. Не, ҷонам, не, ту парво макун, ҳеҷ чиз намешавад. Бунафшаҷон, ту акнун бо мо дар Истанбул зиндагӣ мекунӣ. Мегӯям, ки дар хонаи ҳиҷрӣ бист як муддат, дарҳол хобгоҳу фалон макоб, майлаш? Албатта, бе ин ҳам дар хобгоҳ намеистам. Инҷо ҳамроҳи акаам зиндагӣ мекунам. Ин хел намешавад. Дигар бо ҳиҷрӣ танҳо монда наметавонам. Чӣ? Фикри беҳтарин, ширинам, ба фикри ман дуруст мекунӣ. Боз ҳам самимӣ мешавем, зуд-зуд во мехӯрем, якдигарамонро хубтар мешиносем. Бунафша, акаат беҳтарин марди ҷаҳон аст, медонӣ? Нигоҳи зебояш, қошҳои пайвандаш, хандаи аз таи дили зебои бегуноҳаш ақламро аз сарам мегирад. Бунафша, албатта ки ту акаатро хубтар мешиносӣ. Чӣ хеле ки мебинӣ, ҳамон хел нест. Баъзан ҳиҷрӣ тамоман одами дигар мешавад. Чӣ хел яъне? Яъне чӣ хел? Масалан, як бор қаҳр карда будем, баъдан чӣ кор кард, медонӣ? Чӣ кор кард? Маро дуздид. Чӣ? Дуздид гуфтӣ? Бале, маро дуздид. Падарам намегузошт, ки вохӯрем. Ҳиҷрӣ ҳам бо ман ошиқ буд, маро ки намедид, ҳеҷ кор карда наметавонист. Як рафиқ дорад, номаш Ҷанговар аст. Якҷоя шуда маро дуздиданд. Бисёр романтики, ҳаме хел не? Баъдан чӣ шуд, медонӣ? Шабро дар ҷангал дар як кулбаи вайрона якҷоя гузарондем. Дар кулбаи вайрона? Бале, бисёр ҳам романтики, ҳаме хел не, Бунафшаҷон? Акам, акам ҳамроҳи ту дар кулбаи вайронае, ки ҳеҷ кас набуд, танҳо мондед? Албатта. Вай, дар байнамон болишт гузоштем. Чӣ хел болишт? Болишти ҷоизӣ. Болишти ҷоизӣ гуфтӣ? Хаста набошед. Ака, Санам чӣ мегӯяд, а? Чӣ мегӯяд? Ту Санамро дуздида будаӣ. Не, Бунафша, ин хел кор нашудааст, инро дуздӣ намегӯянд, ай. Чӣ хел яъне, а? Ту маро дуздиданатро инкор мекунӣ, Ҳиҷрӣ? Боз шабро дар як кулбаи вайрона гузаронидаед. Бунафша, охир ин кор нашудааст, худам ба ту нақл мекунам. Набошад, чӣ хел шуд? Ҳамаашро нақл кун, Ҳиҷрӣ. Кани маро чӣ хел дуздиданатро ба Бунафша нақл кун. Либосатон афтоб кунам? Не, ҷонам, не, не, ту худатро ғам надеҳ. Ту дар бораи ишқи бузургамон ба Бунафша нақл кун. Картошкаро зери ало пухта, ба дастони худат маро хӯрондӣ. Дар ҷангал моро дар пуштат савор кардӣ. Дар об якҷоя афтиданамонро, бо балангӯяк эълон кардани ишқатро. Бо балангӯяк? Оҳо, Бунафшаҷон, акат ба ман он қадар ошиқ аст, ки Ё худоё, эй духтар, ту чӣ кор кардӣ? Коратро бубин. Офарин ба ту, боварам намеояд, ҳамаи либосҳоро пури хок кардӣ. Охир, Ҳиҷрӣ, ман бандро бисёр сахти сахт баста будам. Санам, эй духтар, дар болои банди борик такя ки кардӣ, албатта меканад, ай. Як дақиқа ист, канӣ. Ту маро ғафз гуфтанӣ ҳастӣ. Ту инро ба ман ишора кардан мехоҳӣ? Ё худоё, ғавс не, фарбе охир. Сабтро бисёр осон гирифтам, ҳа? Вагарна ҳабс мешудам. Оҳ, Сами, тамом шудӣ, тамом. Мошинам? Ай, бовар намекунам. О, худоям! Ай, ин чӣ хел зебо аст! О, худоё, рангашро бубин! Ай, о, худоям! Модар, боз инаш чи аст? Аз куҷо пайдо шуд? Азми ҳадя кард. Бисёр зебо аст. Ҳамин хел немелис? Инро бин, инро бин, чӣ хел зебо аст. Ай! Худоё, пулҳои ин девона тамом нашуд. Ту ба куҷо меравӣ, Мелис? Ба кор меравам, модар. Вақти зиёд аст, ки корхона нарафтаам. Султонам, мошинат чӣ хел маъқулат шуд? Ҷаноби Азмиҷон, маъқул як суистад. Бисёр маъқулам шуд, маъқул шуд. Ай, рангашро бин, суп сурхи лолагӣ. Ташаккури зиёд, ҷонам. Хоҳиш мекунам, ҳеҷ гап нест. Хуб истифода бар, ҷонакам. Табиист, ҷонакам. Вай, мегӯям, ки бо мошин сайру гашт кунем, чӣ? Албатта, чӣ хеле ки хоҳӣ. Боз инро мошини рӯзи туямон мекунем, чӣ мегӯӣ? Чӣ хеле ки мехоҳӣ, яктои ман. Султона, мошини домоду арӯсиямон мекунем. Кани, савор шав, сайр Ҷаноби мекунем. Азми, бисёр ширин ҳастед. Ай, мошинҷонам, о худоё! Азмиҷон, сайру гашт мекунем. Кани, Мелис, яктарафист, яктарафист. Модар, чӣ хабар аст? Кордор нашав, хай. Вай, вай! Ман тӯи шуморо оҳо, уф, эй, ин кай шуда бошад? Худ ба худ кафида бошад. Чӣ кор мекунам акнун? Хайр, нобуд. Ба хонаи Тулин Шанли як таксӣ равон кунед. Ташаккури зиёд. Чӣ қадар зуд омада! Ба марказ, лутфан. Хуш, хонум хостгор ва ҷаноби Ҳиҷрӣ, барои шумо як сюрприз омода кардам. Кош заҳмат намекашидед. А, чӣ хел заҳмат, Бунафша? Ин хел мешавад магар? Бе ин ҳам Рамазон наздик омадааст. Аз ин пас хӯроки субҳ ва ифторро ман мепазам. Ака, ин Рамазон бисёр мушкил мегузарад. Барои шумо боз як хӯроки миллӣ, яъне хӯроки мардумӣ омода кардам: гулмоҳӣ дар тафдон бирёншуда. Гулмоҳӣ гуфт? Мавсимаш нест ку. Ана, гулмоҳӣ дар тафдон бирёншуда. Хуб, вале ин гулмоҳӣ нест. Чӣ хел гулмоҳӣ нест? Ин ширмоҳӣ аст. Ака, ҳолатро аз тарафи хубаш назар кун. Хуб, ки гулмоҳӣ гуфта наздамон курмор нагузоштааст. Яъне чӣ хел, а? Ин гулмоҳӣ нест магар? Тавба кардам, Санам, ин гулмоҳӣ нест, ширмоҳӣ аст, Санам. Ҳиҷрӣ, чӣ шуда? Пухтаамро маъқул накардӣ? Санамҷон, ин гулмоҳӣ нест, ширмоҳӣ аст. Ширмоҳӣ аст? Ба ту боварам намеояд, Ҳиҷрӣ. Хӯроб интихоб кунӣ, ба ту мезебад. Чӣ гулмоҳӣ бошад, чӣ ширмоҳӣ, ҳар дуяшон монанд ҳастанд ку. Чӣ аҳамият дорад охир? Кани шумо ҳам хӯред, барои шумо пухтам инҳоро. Аввал ту, ака. Бисмилло кун, Бунафша. Не, ака, аввал ту гир. Аввал майдако мехӯрам. Не, акаҷон, астағфирулло, аввал бузургҳо. Ай ҳичи да бомазай, дастона дардро набинад. Нӯши ҷон, ширинам. Мисли алаф аст. Оҳ, ака, оҳ, ишқ танҳо чашмонатро кур накардааст, маззаи даҳонатро ҳам гум кардааст. Суруду клипҳои нав ба нави тоҷикӣ. Илам ғам дораду ғам дорад имшаб. Оҳ, нагӯ ки меравам, меравам ёра. Ва хориҷӣ. Видеоҳои пандомез. Оё медонӣ, аҷал ҳам дунболи туст. Ва шавқовар. Аз ҳар гӯшаи дунё ахбороти навин ва силсилафилмҳои ҷадид бо сифати баланд. Ин ҳамаро метавонед аз канали Шаҳноз Медиа тамошо намоед. Ба канали Шаҳноз Медиа обуна шавед ва аз видеоҳои нав бохабар бошед. Вай, бахшиш, ба куҷо меравем мо? Чунки ин роҳи марказ нест ку. Аз ту мепурсам. Кӯмак! Ёрӣ! Кӯмак! Хонум Элис, мана ман, Камоли Сиёҳ. Ту инҷо чӣ кор дорӣ? Чӣ кор мекунӣ? Магар маро дуздидӣ? Кани мошинро ман кун. Мошинро ман кун гуфтам. Хонум Элис, мефароям, мошинро ман кун. Хонум Элис, ба садама дучор мешавем. Чӣ кор мекунед? Чӣ кор мекунед, хонум Элис? Каме монд ки мемурдим, ай? Ту маро ба куҷо мебарӣ? Вақте рафтем мебинӣ. Биё. Сардорам, чӣ хел ки фармудед, мурдаи Хаёлиро Германия ба назди оилаашон равон кардем. Оила ҳам доштааст? Албатта, сардорам, се зан доштааст, боз як ака доштааст. Сардорам, одамкуш будааст, ҳатто мафия номи ӯро шунида мегурехтааст. Э, не? Эҳое, албатта, сардорам, лақабаш Аждаҳори Сурх. Аждаҳори Сурх? Бале, Красный дракон. Ё Худоё, ин сабтро ба назди кӣ оварда бошад? Шукр, ки заҳролуд нашудем. Бале, некиам духтар овқатпазиро ёд гирифтеста. Ака, ту хуб ҳастӣ? Модарам духтаре ки гулмоҳиро аз ширмоҳӣ фарқ намекунад, ба ту намедиҳад. Оли ёд мегира, Бунафша. Ака, ту зиқ нашав, аммо ту ба ин духтар сахт дил набанд. Ғайриимкон аст, таъқибам кардам. Чӣ шуд, хоҳарам? Маро таъқиб карданд, дар ин ҷоям. Кӣ дар ин ҷост? Бунафша, гап зан, чаро тарсидаӣ? Он ҷо ҳастанд, ака. Дар хонаамон ки будам, ба хостгориям омаданд, аммо рад кардам, дигар маро ором нагузоштанд. Ба хостгории ту омада буданд? Чаро ман аз ин хабар надорам? Ҳозир ба хона даромада духтарро медуздем. Акаашро чӣ кор мекунем? Акааш ки аст? Худаш як муаззин будааст. Магар аз ӯ метарсем? Чаро инро пештар нагуфтӣ, Бунафша? Онҳо барои дуздидани ман омадаанд. Ман тарсида истодам. Аз ҳеҷ чиз натарс, хоҳарам. Одаме ки ба тӯри мӯи ту зарар мерасонад, нобудаш мекунам, фаҳмидӣ? Ту ба утоқат рав, дарро қулф кун, ман меоям, майлаш? Не, ака, нарав, онҳо бисёр хатарнок ҳастанд, ака. Бунафша, ба утоқат рав, даратро қулф кун, ман зуд меоям, фаҳмидӣ? Кани биё зуд. Даратро аз дарун қулф кун. Вай, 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 ҷаноби Суқрот, бисёр хуб медонистам, ки ту намурдаӣ. Сами, нишонат медиҳам. Гӯш кунед, ҳар дуи шумо инҷо монед. Ин ки аст? Як бори дигар ба ин ҷо оед, бо шумо дигар ин хел хуб муомила намекунам. Ин ки аст боз, а? Аз куҷо пайдо шуд? Аз хоҳари ҳиҷрӣ дур мешавӣ. Туро агар як бори дигар дар ин ҷо бинам, мекушам. Чаро маро ба ин ҷо овардӣ? Девона ҳастӣ? Барои туро дӯст медорам гуфтан, Мелис. Маро дӯст надор, чунки ман туро дӯст намедорам. Ба ман як имконият де, Мелис. Барои ишқамро ба ту нишон додан. Як имконият, як имконият. Ҳаргиз. Ту ҳам нисбати ман ҳиссе дорӣ, Мелис. Чаро бо ман ин хел бераҳмона рафтор мекунӣ? Нисбати ту ҳеҷ ҳиссе надорам. Агар ба ман як имконият надиҳӣ, Мелис, аз ин ҷо мепарам. Парто ки аз ту халос шавам. Чӣ кор мекунӣ, девона ҳастӣ магар? Хоҳарам, хатар паси сар шуд, баро. Бунафша? Бунафша? Бунафша, хуб ҳастӣ? Бунафша, Бунафша, Бунафша. Ба ман имконият медиҳӣ, Мелис? Не, намедиҳам. Агар мепартофтӣ, кайҳо мепартофтӣ? Кани парто? Гуфтам худатро. Камон! Ту чӣ кор кардан мехоҳӣ? Акнун вақти мурданат фаро расид. Соқрот, раҳо кун маро. Бе ту ҳам як тона бало болои сарам аст. Ту мемурӣ. Сарде! Раҳо кун.